Если вы впервые на нашем канале, обязательно подписывайтесь. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. ба тамоми тамошобинони YouTube, номи ман Ҷаҳонгир, канали Восточная музика. Мо худмон блогери наве, мехоҳем ки ҳамаи блогерои нава дастгирӣ кунем. Бародарон ва хоҳарони азиз, кадоме ҳам видеоро мебинанд, подписатсия кунен дар канали мо, лайк монен. Иншолло ки бо дигаро мисол бо кадоме ки блогер шидан мехоҳам, мо дастгирӣ мекунем. Бо пешравиҳои нава иншолло ки кадоме блогерам набошен, подписатсия кунен, лайк монен, иншолло ки пушаймон намешен.